Please don't. Please don't. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. нашри навбатии барномаи футболи озиё бо шумост ва барои шумост. дирӯз дастаи мунтахаби тоҷикистон дар доираи омодагӣ ба бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 ва осиё 2023 бозии таҷрибавии худро бо дастаи мунтахаби ироқ баргузор кард. усмон тошев тарҳи бозиеро пешаи худ кард ки дар бозии дуввуми интихобии чемпионати ҷаҳон дар муқобили дастаи мунтахаби ҷопон нишон хоҳад дод. ба ҳар нав набудани капитани даста Алишер Ҷалилов ҳис гардид, аммо футболбозони мо аз иҷрои вазифаашон баромаданд. тамошо мекунем. интихоби дастаи мунтахаби ироқ барои бозии озмоишӣ ё худ таҷрибавӣ барои дастаи тоҷикистон фоли нек аст. мунтахаби ироқ яке аз мунтахабҳои беҳтарини осиё аст ва дар ҳайати ин даста бозигарони сатҳи осиёӣ ва ҳамчунин ҷаҳонӣ бозӣ мекунанд. аз ин ро футболбозони моро санҷиданд пеш аз бозии интихобии ҷоми осиёву ҷаҳон барои футболбозони мо барои Усмон Тошев хеле зарур буд. ҳарчанд футболбозони мо ба майдон омаданд, дар муқобили дастаи ироқ бозии хуб ҳам нишон доданд. гумонҳо чунин буданд ки гӯё футболбозони мо дар ин бозӣ бо ҳисоби калон мағлуб мешуда бошанд, аммо новобаста ба он ки дар ҳайати даста беҳтарин бозигаронамон Алишер Ҷалилов ва ҳамчунин Парвиз Умарбоев набуданд, футболбозони мо дар як маврид бо дастаи мунтахаби ироқ бозии зебо нишон доданд. инҷо Рустам Ятимов дарвозабони дастаи мунтахаби Тоҷикистон боз қаҳрамонӣ кард, мисли он ки дар бозиҳои лигаи чемпионҳои Осиё худро нишон дода буд. футболбозоне ки дар ҳайати истиқлол бозӣ мекарданд, инҷо ҳам ҳамтон надоштанд. омадани Шеридин Бобоев ба ҳайати даста чанд зарбаро ба мо нишон дод ва дар хотирамон нақш баст, аммо бозӣ на он қадар тезу тунде ки мо мехостем буд. дастаи ироқ аз дастаҳое ҳаст ки дар садри ҷадвали гурӯҳи С қарор дорад ва дар ин гурӯҳ дастаҳои хеле пурқувват аз қабили Баҳрайн. ҳоло шумо шаҳри Басраро мебинед ки дар ин шабие ки футболбозони мо бозӣ мекарданд чӣ гуна зебо аст ва имкониятҳои хубро футболбозони дастаи ироқ ҳам истифода набурданд. ироқ дар гурӯҳи С бо дастаҳои Баҳрайн, Эрон, ҳамчунин Гонконгу Камбоҷа аст ва дар садри гурӯҳ бо 11 имтиёз ҷойгир шудааст. 3 ғалаба дорад, 2 мусовӣ, алҳол ягон бохт надорад. 9 гол задаасту аз дарвозаш ҳамагӣ 2 тӯб гирифтааст. ин мушаххасот дар бораи ҳамин бозии дастаи мунтахаби ироқ аст ки дар баробари он футболбозони мо аз дарвозашон гол нагирифтанд. ҳарчанд имкониятҳо буданд барои Рустам Соиров, барои Шеридин Бобоев, барои дигар бозигароне ки дар ҳайати дастаи мунтахаби мо буданд. мо гоҳе ба саросемагӣ роҳ медодем ки ин аён шуд. масалан дар хати ҳимоя футболбозони мо дар вақташ тӯбро ба ҳамдигар дуруст намедоданд ва ба беруни майдон мезаданд. инҷо як иштибоҳ буд шояд аз ҷониби дарвозабони мо Рустам Ятимов дар муқобили футболбози дастаи ироқ, аммо Башар Рисон буд ки инҷо аз пой зада афсонида шуд, вале довар онро нодида гирифт ва бозӣ идома дошт бо ҳисоби 0-0. аз тарафи дигар чизи дигарро ҳам мехоҳем бигӯем ки футболбозони мо маҳз он услуби бозиеро ба худ инҷо дар ин майдон касб карданд ки дар муқобили ҷопон ҳамин гуна бозӣ карданӣ ҳастанд. ин пешгӯии мо аст, аммо шояд ки дурусттар бозӣ кунанд. аммо ба бахти мо зарбаҳои футболбозони дастаи ироқ хеле баланд мерафт. дар ин ҷо аз ҳама футболбозе ки ниҳоят хатарнок буд, ин Ҳуман Тариқ буд, Башар Ризон буд ва дигар бозигароне ки дар ин ҷо ҳузур доштанд, вале чанд бозигари дигари ҳайати асосии дастаи ироқ ҳам ин ҷо ҳузур надошт. ба ин нигоҳ накарда футболбозони мо бо як табъи болида аз ин бозӣ ба бозии дигар мераванд ва шумо медонед ки боз дастаи мунтахаби мо бо Таиланд як бозии дӯстонаи дигарро баргузор мекунад ки онҷо мо мебинем ки хати ҳуҷуми мо чӣ қадар бозӣ мекунад. Рустам Ятимов
гоҳ гоҳ норӯзигии худро ба муҳофизатгарон ҳам баён мекард. дар бораи ин вохӯрӣ назарҳо гуногунанд, аммо шореҳи ин вохӯрӣ Парвизи Маҳмадамин ҳар як ҷузъи бозиро ба таври худ дидааст. хуб бозӣ аз ҳар ду ҷониб он қадар хуб сурат нагирифт. иштибоҳҳои алоҳидаи футболбозон, камбудиҳо дар таркиббороиҳо ва умуман ҳамдигарфаҳмӣ хело кам дида шуд, махсусан дар ҳайати тими миллии кишвар, ва шояд ин рабт дошта бошад ба он ки ҳамагӣ 2 рӯз тайёрӣ дида футболбозони мо ба Басра сафар карданд ва онҷо ҳам марҳилаи омодагӣ он қадар хуб сипарӣ нашуд ва баъдан албатта дар ҷараёни ин бозӣ хуб тактикае ки Усмон Тошев интихоб карда буд дар қисми якум ин бештар ба аксулҳуҷумҳо такя кардан буд ва чанд дафъа фурсатҳои хуб ба вуҷуд омад, аз ҷумла барои Комрон Турсунов, аммо зарбаҳое ки аз ҷониби футболбозони мо иҷро мешуданд дар муқоиса бо зарбаҳои ҳариф он қадар пурқувват ва хавфнок набуданд барои дарвозабони дастаи ҳариф. Рустам Ятимов чунон дар сатҳи бениҳоят баланд бозиро сипарӣ кард ва баъдан анамин ҷудоӣ дар байни хатҳо, яъне муҳофизатгарон ва хатти ҳамла дар тими миллӣ дида шуд. қисми якум каму беш мо кӯшиш кардем бозии баробар нишон диҳем, аммо баъд аз танаффус пурра ташаббус дар ихтиёри футболбозони ироқӣ буд. онҳо имкониятҳои зиёди голзаниро ба вуҷуд оварданд. Танҳо бояд ин чизро бигӯем ки бахти варзишӣ ба мо хандид ва мо гол сар надодем, вагарна имкониятҳо барои дастаи ҳариф зиёдтар буд. Албатта набудани на танҳо Алишер Ҷалилов, балки футболбозони дигаре ки дар маркази майдон бозӣ мекунанд хеле хуб эҳсос шуд. Дар баробари ӯ мо чӣ тавре медонем, ҳоло Парвизҷон Умарбоев ҳам ба ҳайати тими миллӣ наомадааст. Хуб инҳо футболбозони бозисоз ё меҳварӣ дар маркази майдон ҳастанд ва чӣ гуна шакл гирифтани ҳуҷумҳо аз ҳунарнамоии онҳо вобаста аст. вале ногуфта намонад ки дар ҳайати мунтахаби Ироқ ҳам 9 футболбози асосӣ набуд. Яъне ин бозии рафиқона ё санҷишӣ аст. Дар ин гуна мавридҳо стиёди мураббиён ба дигар футболбозоне ки бояд дар оянда дар ҳамин гуна лаҳзаҳо вақте ҳамдастаҳояшон нестанд кӯмаки худро расонанд, имконият медиҳад ва мутаассифона баъзе аз футболбозон он боварие ки аз ҷониби мураббӣ карда мешавад онро бароварда натавонистанд. марҳилаи аввали чемпионати мамлакат байни дастаҳои лиги олӣ ба анҷом мерасад. дар маҷрои даври ҳаштуми бозиҳо шогирдони аслии Набибуллоев дар сафар яке аз сермухлистарин дастаҳои Тоҷикистон Истаравшанро ки бозии хонагиашро бо ҷурми муҷозот дар варзишгоҳи Спартаки шаҳри Хуҷанд гузаронидаат ба шикаст гирифтор кард. яқин аст ки шогирдони аслии Набибуллоев дар рафти бозиҳо аз як вохӯрӣ то вохӯрии дигар низоми бозиашро такмил медиҳанд. бале, дар майдони худ бозӣ накардани дастаи Истаравшан барои ин даста душвориҳои зиёдеро пеши кор хоҳад овард. зеро дар Истаравшан бозӣ кардан бо дастгирии ниҳоят мухлисони зиёд ба ин даста кӯмаки беандоза мерасонад. аммо тавре гуфтем бо ҷурми муҷозот ин бозӣ дар шаҳри Хуҷанд баргузор шуд ва инҷо футболбозони дастаи хатлон нисбат ба Равшан беҳтар буданд. ҳарчанд инҷо Илҳом Баротов дар ин рӯз ширкат наварзид ва ба ҳайси сарвон ё худ капитан Отабек Каримов омад, ӯ худро чанд маротиба нишон дод. ҳуҷумҳои хуб, зарбаҳои олӣ ҳам зад, аммо Куае Годсон дарвозабони дастаи хатлон маҳораташ имрӯз хеле хуб зуҳур кард ва шоиста бозӣ карду нагузошт ки тӯб ворди дарвоза гардад. ва дар ин вохӯрӣ тавре дидем ҳисоб бо зарбаи Худоидод Узоқов кушода мешавад. дақиқаи 20 аст, вале дар ин бозӣ боз як ситораи дигар дар ҳайати дастаи хатлон пайдо шуд. ин ҳам бошад Фирдавс Алиназаров аст ки тӯбро ҳамин гуна дур ба масофаи хоҳем назди дарвоза партофт, дар он ҷое ки танҳо ёфт Худоидод Узоқовро ва чунин партобҳо дар ҷараёни ин вохӯрӣ беш аз 4 то буданд ки ҳамашон хатар эҷод мекарданд. ба ин нигоҳ нагара футболбозони дастаи Истаравшан ҳам ҳуҷумҳои пайдарпайи худро анҷом медоданд, аммо дарвозабон Куае Годсон аз дастаи хатлон имрӯз хуб бозӣ мекард. бубиёд ҳамин ҳуҷумҳое ки ҳоло футболбозони дастаи Истаравшан ба анҷом мерасонанд. Отабек Каримов дар ин вохӯрӣ ба ҳайси капитан ба майдон омад ва капитани даста чун дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳаст, дар ин бозӣ Илҳом Баротов иштирок накард ва шояд ҳамин ҳам буд таъсир. вале дар дақиқаи 84 Тоҳирҷон Тағоизода голи дуюми дастаи хатлонро ба дарвозаи соҳибони майдон зад ва ин аниқ буд ки имрӯз
хатлон дар ин вохӯрӣ ғалаба бикунед. бубинед чӣ гуна футболбозони ин даста як низоми хуби бозиро, як низоми сайқалёфтаи бозиро ба худ ихтисос доданд ва Тоҳирҷон Тағоизода ин тӯбро ворди тӯри дарвоза кард. дарвозабон Шаҳзод Шамсиддинов дар ин ҷо хуб ҳатто намедонист ки тӯб ба куҷои дарвоза зада мешавад. дар натиҷа футболбозони дастаи Саравшан ҳам имкон ёфтанд, чун 8 дақиқа ба вақти бозӣ илова карда шуд аз ҷониби Саёдҷон Зайниддинов, довари ин вохӯрӣ, барои як хатое ки ҳоло мову шумо мебинем. Инҷо барои ҳамин хато нуқтаи ҷазои 11 метрро нишон дод ва зарбаи пеналти ба дарвозаи дастаи Хатлон таъин гардид, ки онро баъдан Отабек Каримов, капитани дастаи Саравшан, дар ин вохӯрӣ ба нишон расонид, ки он ҳам зарбааш ҳам беҳамто буд. Годсон ҳарчанд самти парвози тӯбро дид, аммо онро баргардонида натавонист. дар натиҷа Хатлон бар Саравшан бо ҳисоби 2-1 пирӯзӣ ба даст овард. бори дигар ин голи задашударо мебинем ва се имтиёзе ки Хатлон барои худ ба шаҳри бохтар овард. клуби марказии варзиши Артиш новобаста ба он ки сармураббии худ Алиёр Ашурмамадовро хеле тез аз мансабаш озод кард, наметавонад ба бозӣ баргашта ба гирифтани имтиёзҳо сарфароз гардад. клубе ки дар наздаш мақсадҳои баланд гузошта шуда буданд, дар даври ҳаштум ба меҳмонии дастаи Кӯктош омад ва бо натиҷаи калони 3-1 мағлуб шуд. чӣ гуна буд рафти ин вохӯрӣ? гузориши моро пайгирӣ кунед. Кӯктош ва клуби марказии варзиши Артиш ҳамасола умуман ду мавсими соли гузашта барои ҷои сеюм байни ҳам мубориза мебаранд ва вохӯриҳояшон ниҳоят пуршиддат мегузарад, ҳам дар майдони клуби марказии варзиши Артиш ва ҳам дар Кӯктош. инҷо футболбозони дастаи клуби марказии варзиши Артиш дар оғоз бо фишори ниҳоят сахти худ ҳолатҳои барқвори голзаниро ба вуҷуд оварданд. ҳатто тӯб ба тири дарвоза ҳам бархӯрд, аммо аз масофаи наздик бозигари клуби марказии варзиши Артиш Никита Шевцов буд, ба фикр мекунам ки тӯбро ба дарвозабон зад. Равшан Садиров хеле хуб бозӣ кард. баъдан соҳибони майдон ба худ омаданд, вале дар як мавриди дигар Равшан Садиров дар муқобили Феликс Тете дағалона вайрон кард, қоидаи бозиро вайрон кард ва довар зарбаи пеналти таъин кард, ки ҳоло мову шумо мебинем ва Насим Ҳамидов дар ин кор беҳамто буд. Шервони Мамадшоев дар дақиқаи 21 ҳисобро боз кард. гумон буд ки клуби марказии варзиши Артиш баъди нобаробариҳои пайдарпай дар бозиҳои чемпионати Тоҷикистон метавонад имрӯз ҳамаро бар ҷои худ гузорад, аммо ин тавр нашуд. Кӯктош дар дақиқаҳои боқимонда хеле хуб бозӣ кард ва ҳамеша Беҳрӯз Хайриевро дар ташвиш мегузошт. инҷо як партоби хеле олиро мо дидем аз ҷониби Шарафҷон Солиев, ки он бо голи ниҳоят зебои Маҳмадшарифи Саидхоҷа дар дақиқаи 47-ум ба самар расид. бубинед ин голи дар ҳақиқат зебо аст, ки бо усули пушти сар ё худ қайчӣ ворид тӯри дарвоза гашт. аммо як голи дигари Шарафҷон Солиев дар дақиқаи 58-ум Кӯктошро ба сафи пеш баровард. ин голи аввалини Шарафҷон Солиев дар мавсими сола дар ҳайати дастаи наваш мебошад, ки пешдастӣ кард аз Беҳрӯз Хайриев ва бо зарбаи сар тӯбро ворид дарвоза кард. агар дар голи пешина ба Маҳмадшариф Шарафҷон кӯмак карда бошад, пас ин навбат Маҳмадшариф ҳам голи Шарафҷонро кӯмак кард ва худ боз як голи дигар зад. ин гол ҳам аз қабили голҳои беҳтарин аст, ки аз масофаи дур дар дақиқаи 71 роҳи дарвозаи клуби марказии варзишро пайдо кард. ҳоло бубинед чӣ қадар дур ва чӣ гуна зебо. 3-1 шуд натиҷа ва дастаи Кӯктош дар ин вохӯрӣ ғалаба ба даст овард ва мавқеашро дар ҷадвал беҳтар намуд. ду бозии даври ҳаштум бо шикли дастаҳои Истиқлол, Равшан, Хуҷанд ва Эсхата ба таъхир гузошта шуданд. дар ин дар дастаи Файзканд бо Душанбе вориди рақобат шуд. дар бозии ин дастаҳо тавозуни баробарӣ то ба анҷом нигоҳ дошта шуд. ба ду голи задаи Абдулхалил Боронов Ораз Ғаюров бо як гол ҷавоб гардониду хатти ҳамлаи Душанбе Доробҷон Эргашевро маҷбур кард, ки бо худголаш натиҷаро баробар кунад. ба ҳамин тартиб
дастаҳо ба гирифтани як имтиёзӣ сазовор гардиданд. имрӯз бозиҳои даври охир ба анҷом расиданд. душанбе бо исхата хатлон бо файзкан ва клуби марказии варзиши артиш бо исаравшан ба ҳам қувва озмуданд. ҷадвали мусобиқа пеш аз даври нӯҳум чунин буд. ин ҳафта дар бозиҳои даври пешакии ҷоми Тоҷикистон дар мавсими футболи соли 2021 ки аслан миёни дастаҳои лиги якум баргузор гардиданд, ғолибон муайян шуданд. Регери Тадас бар Исфара 11 бар 0, Моҳир Барқчӣ 1 бар 0, Саройкабар бар Ваҳдат 3 бар 2, Паншер бар Равшани Зафаробод 2 бар 0, Ҳулбург бар Динамо 3 бар 1, Пахтакор бар Ҳосилот 3 бар 2 ғалаба карданд. Акнун дастаҳои ғолиб дар қатори дастаҳои лиги олӣ муборизаро барои ҷоми Тоҷикистон идома медиҳанд. дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи навбатии футболи осиёро ба анҷом мерасонем. мақсади мо тарғиби футболи Тоҷикистону Осиё аст. аз хабарҳои навин қафо намонед. бо орзуи таби хуш ва исроати бо фароғати шумо барномаи худро ба анҷом мерасонем. боқӣ сеҳатманду пирӯз бошед. хайр, худро эҳтиёт кунед.